Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, қарор дорем дар 102 микрорайон. Нигоҳ кунед, ҳама ҷара метавонад, медонад. Ресторани Шаҳриёр, тарафи охири Зарафшон, духтаро, обуфои арзон, арзон пойафзол. Даромадем ба дукони обуфо. Ана, духтарако, виброи нав омадай, обуфои 120 сомона, бозам 120 сомон, доставкаш хати, обуфои боло 100 сомонӣ. На, духтаро, ватсапи савдогар дар рӯи экран, доставкаам доранд, метавонем биён, ай наздик бинем, метавонем заказ кунем, доставка ҳаст, духтарако. Айна ё дута расцветка дорад, ё чанд будан? 100 сомонӣ, духтаро. Тагошам садай? Ина ёш, духтаро, 120 сомон, бахлашкошон 100. Касе харидорай ранге ки дар ами мағоза мо меҳмон дорем, нутеллаи тоҷикӣ. Салом алейкум, созен, хубен? Шумо чӣ харидорӣ дорен? Инҷа обув омодагим барои худман, барои очаҷонман. Намедонам, выборда кадомша гирам. Хайёр. Бинем, ки чӣ хел хушрӯя, нархошон гарени арзон. Ҳамин интернет магазин, ҳамиҷа магазин хубиш дар чие, ки ҳам барои мардҳо, ҳам барои кӯдако, даже барои очаҷоно. Бием, духтаро, и обуфора хитом бинем, ки чӣ хел хушрӯй, нархш 100 сомон. Абор чон напушам, бо ҳам хел качествоаш зурае, ки гарени ҳами чиз, бе реклама, бе ягон чи формера. Бинем, дафоча чӣ хел хушрӯй, духтаро. Се чор расцветка дошта. Ҳама расцветкош ҳаст: сиём, молочный, сафед. Духтаро, айё ҳама рангошам меёбед хитон. Ина качествои иёша бинем, чӣ хел хушрӯй, духтаро, хитон. Иҷа камтар спортивный, духтаро, шумо метавонед дар иҷа спортивный обуфо биёбед, ки и обуфои спортивныйра качествоаша бинед, чӣ хел хушрӯй, нархша ака хитон бинед, ки 100 сомон. Раҳу руда мерай, одама мебини, духтарро мебини, фикршон чӣ кардаги, обуфора мебини. Биёен, шумо дар иҷа обуфои баёра бинед, 100 сомон, чӣ хел арзон, чӣ хел хушрӯ. Ака, инаи обуфои сафеда ябор нишон. Ҳамино дар Стамбул ман худам мегаштам, дурӯғгӯ нашам, 3 сол зиёд пӯшидагим. Дар стиральный мендозӣ, ҳичи намеша, нигоҳ, қад меша, ҳичи намеша, дар любой цвет либос мезеба. Даже духтаракое ки ҳиҷоб мепӯшанд, дар либос гарени хушрӯ места. Иҷа бен, духтаро, даже зимний, духтаро, шумо метавонед дар иҷа зимний либосҳоро биёвен, зимний обуфҳоро бинед, ки чӣ хеле ки шумо мехоҳед ҳаст. Биён, апа, шумо, ман шуморо бисёр обуфҳоро нишон медам. Обув барои ҳам мардҳо, ҳам занҳо. Дидана, чӣ хе барои шумо хубӣ кардагиан, ки обуфҳои зимнийро нишон медам. Обуфҳои зимнийро бинед, ки чӣ хе обуфҳои зимний хушрӯ, хушрӯ, ҳамаш бо нархи арзон. Шумо даже ку дар корвон ихе нарх хати наметавонед ёфта. Биёҷа, ман обуфҳои мужскойа шуморо якбор нишон медам. Обуфи мужской нархш 150 сомон. Бачаҳоро раҳу руда мебинем, меги либосҳо ай Америка омадаге. И тайне либосҳо, обуфҳоро бинем, ки чанд сумай: сад, 150 сомон. И хушругӣ ира бинен, шумо худот качествоаша бинен, гарени зурай. Ҳоли бисёре мегӯянд, ки ин магазин дар куҷо қарор дорад? Дар 102-юм микрорайон. Чӣ хеле ки обув, мокасини мужской мехоҳем, ҳар он чи дилхоҳтона шумо айҷа ёфт карда метавонед. Даже детский бимакам, дар як детский нишон додам. Баъд ин аёам, духтаро, бисёриҳо мепурсанд, ки ҳамхалира мепӯшам, ира ай куҷо гирифти, апа, чанд сомон? Ина, духтаро, 80 сомон, скидка қати, ки айриям ҳама рангош ҳаст. Роз мешабинед, духтарако. Духтаракое ки арӯс мешаванд, шумо метавонед инаме обуфора пӯшед, ки чӣ хел хушрӯа. Чора нишон додам, дигар рангошон, дигар расцветкошон нишон додам. Лоро Пиано, духтаро, бисёриам ҳамин Лоро Пианора нағз мебинанд, ки удобный обувь гуфта. Ина, духтаро, худтон бинед, ки чӣ хел хушрӯа, качествоашонда гап нест, духтаро. Духтаракое ки спортивный обува нағз мебинед, ина барои шумо бинед, ки спортивный нархҳо 80 сомон. Ин тараф ҳама 80 сомон. Обувакора бинед, ки чӣ хел хушрӯй, чӣ хел качественный. Па иждаҳа шихдум бурам, шаби чӣ хел хушрӯй. Апаиша, бинед худам, ки чӣ хел хушрӯй. Беҳад ҳам хушрӯ, ҳам удобно. Ҳам удобно, ҳам спортивный, ҳам классик, да гаренизу. Ина барои очаҷонора мо метонем обува гирем ки обува шумо худтон хушрӯ бишабинем. Нархҳои ёш дар куҷо? Нархҳои 80 сомон. Нархша бинем ки 80 сомон. Шумо дер накунед ки ё кам мондаги, бисёр мондаги нест. Бинед шумо обув мужской 80 сомон, шумо да 80 сомон даже да корвон ин нарха намеёбед. Ина баъд бисёр аз занҳо барои момаву бибиҳомон метонем ки 80 сомон обува бинем ки нигоҳ кунед чӣ қадр қад мешавад, ҳеҷ намешавад. Ай, иам духтаро ҳама расцветкош ҳаст. Малиновый цвет. Ема шумо дар шлёпкачаҳои хушрӯяшонтон барои модаротон метавонед именно инами шлёпкаро гирем ки нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯя. Духтаракҳои хушрӯи ма ё дастафтон тамоми ҷо доранд. Ина метавонед шумо шлёпкаро бинед ки чӣ хел шлёпкаи хушрӯ, шлёпкаи арзон. Баъд бисёра инсонҳое ки удобни ба сандочка меган, ина сабкак. Бинед ки чӣ хел қад мешавад, ҳеҷ намешавад. Бисёри инсонҳо падош баланд нағз мебинанд, макаси падошҳои баланд. Нигоҳ кунед ки чӣ хел хушрӯ, чӣ хел удобни. Самое главное ки ҳам удобни, зур аст. Магазини зур аст ки зури ҳама инсон мерасад. Ҳозир вақти ҳоҷиё шудагия ки Макка Мадина мераванд, магазини сафед 80 сомон карени удобни. Метонем бен успет кунем ки борошон кам мондагия. Магазина бинем ки чӣ хел хушрӯ. Бинҷа мо шумо дар якта чизи дига детскиам нишон додем. Детскиҳои зур зур дорад, детскиҳошам нишон додем. Детскиҳодам ҳама чизош ҳаст. Ё спартикаи обувҳои детскиро нишон. Барои кӯдакон мо метонем обувакҳои нигоҳ кунем ки чӣ хел хушрӯя гирем. Обувакҳои детский, кроссовкачаҳои детский бо нархи арзон. Нигоҳ кунем ки чӣ хел кроссовка хушрӯя. 80 сомон. Ира худат биқаб чӣ хел хушрӯя, чӣ хел сабука. Худтон як бор биқабен. Духтарон. Чӣ хел сабука. Ман имрӯз ба ҳайси наворбардор дар инҷо иштирок мекунам. Апай нутелам гап мезанам, ман монда шудагим унҷо. Ира бинем ки худтон чӣ хел кроссовка 80 сомон. Ҳамеш беҳад форидим. Цвеча би чӣ хел цвети хушрӯ. Ин барои бачаи калони мо хушрӯя мегирем да. Аре, хушрӯя ба мегирем хушрӯ. Ира бинем худтон як бор Американ дарак пеш кунем. Качествои бор бомба духтарако мутаассифона свети магазин ҳозирак мурд. Камтар навормон дар торикӣ қайд гирифтаистем да. Неми качество да гап нест. Касе ай ҳамаи чиз мегира, сифаташ бовар кунен, гарени зура, ҳам гарени арзон. 80 сомон пули ҳичай. Иҷа духтаро макасинакҳои хушрӯ хушрӯи арзон метонен шумо ёфт кунен ки нигоҳ кунен чӣ хел нигинош хушрӯя. Детский, спортивный, шумо чизе ки мехоҳем 80 сомон да ки шумоя ҳаме обува метия. Иш размери чанда? Размери худам нест ка хушрӯя иш? Подростковый, да? Ина дорам. 80 сомон да кроссовкара бин дам бигӣ. Хеле кроссовка 80 сомон да шумо намеёбед. Кроссовкачора хушрӯ бинед. Ҳамин хеле сабук сабукан кӯдако роҳат мекунанд дар кроссовка. Иша бинед цвеча чӣ хел хушрӯя. Ба худо сабукиша бин як бор худо. Як бор сабукӣ. Нагӯ ки хел таъриф кардеса натурӣ неша. Ман имрӯз ба ҳайси наворбардорам шумо гап занед духтари хушрӯ, беҳад обувҳо хушрӯ, ман бовар дорам. Ай дур дидам уже качество худаш маълум Качество сифат да гап нест, шумо метонен ба дили пур именно ҳамин кроссовкаро гирем барои кӯдако ки нарх гарени арзон. Ҳамин магазин хубиш дар чӣ ки ҳам барои падар, модар, даже барои фарзандон мо метонем чӣ хеле оби дилхоҳ мегирем. Спортивный классик. Ина ма дугона. Ино беҳад хушрӯй. Букакай. Ин расцветкош ҳаст? Мекуна. О, макасинои барои кӯдакои талабои мактаб хон, барои кӯдакое ки классикара нағз мебинанд. Нигоҳ кунед ки чӣ хел макасинои хушрӯ хушрӯ, сабук. На дигар расцветкош кроссовкаро бинед ки чӣ хел расцветкои хушрӯ хушрӯ дорад. Иккетиё ҳаққони хушрӯян дар стирада меша, ягон чи намеша, изёрам духтаро ҳамчунин. Ина кроссовкам, кроссовкош на ки духтаро ба дараҷаш, качествои зур, сабук сабук. Детский кроссовко выбрушда ганда бисёр ки шумо метонем бинен ки чӣ кроссовкои хушрӯя. Ина минош гарени неки хушрӯ. Ҳам хушрӯ, ҳам сабук. Баъд домашний бинен ки чӣ фикри зур кардагиана. Ҳам обув бахта мегирӣ қати шавҳар омаден ку як читон бугун духтаро айма шумо да як савет қати шавҳар омаден хе дилтон насӯза ки ҳа пули шавҳар буд мешава не ҳам бахтона мегирен. Короче ҳама проблемотона буд карден ку шумо бад метонед домашничора гирен ки нигоҳ кунед чӣ хел домашничои хушрӯ хушрӯ хуй обфакоша чӣ хел хушрӯ 80 сомонак. На чизе ки шумо мехоҳед духтаро дар инҷа дигар расцветкош ҳам аст 80 сомон. Дукона биёед гучи духтаро гучиро бинед ки чӣ хел хушрӯ. Ай иам дигар расцветкош ҳаст духтаро спортивный бисёра инсонҳое ки спортивный дӯст медоранд ина кроссовкои спортивный ки ва духтаракое ки ҳиҷоб мепӯшанд инами обуфо гарени зур меса удобный хушрӯ ҳами хел сабука кан ки намеги ки дар дастат обуфай. Тапочкои детский домашний барои садик барои ягон ҷо дидана чӣ хел фикри мора кардагия интернет магазин тамоми ҷоҳо доставка доранд апа. О, доранд доставка қатия. 102 микрорайон суроғаи духтаро метонем биёен ай наздик бинен, метонен заказ кунен духтаро, доставкаам доранд. Домашникора бинен чӣ хел хушрӯ. Качествоаш да ку бовар кун гап нест. Бо нархошон ку гарени арзона. Любой тапочка домашний аст. Дар хона шумо шишта метонед шумо чизи дилхоҳтона заказ кунед. 1 2 3 сар кардем нутел. И обуфора бинен духтаро чӣ хел хушрӯ. Бо нархошон 70 сомон. Качествоаш да гап нест. Ҳам ай пеш иди қурбон ай ку метонед шумо айҳози гиред. Масалан, бинед чӣ хел хушрӯ. Детский духтарона ҳам бачагона шумо метонед ёфт кунед айҷа. Масалан, дигар расцветкошам ҳаст. Сиёҳ. Сиёҳро бинед ки чӣ хел хушрӯ. Туфличҳои детский хушрӯ хушрӯ. Качествоаш бовар кунед чанд духтаре дорем обувора мепӯша ҳечиш намешава. Се апа хоҳар мепӯша духтаро, чорумш ҳамсоя савоб мегирем. Натурира бинед. Баъд ҳаста инсонҳое ки сад пешакӣ гиран боз зудтаре ҳамин сезон меша қимат мешава, сезон меша ё қимат мешаванд ку ҳозир ҳамёра ҳами хел арзон мондагиянд ки бурд мекунен гирен 80 сомон. Ира дар зимистон уже шумо 300 зиёда мегирен. Ира бинен качествоаша шумо ай пеш метонем бинен. Ина бачагиша бичхел хушрӯ 80 сомон. Хушрӯгиша бихидад ёра хушрӯгиша дар камера не метонен заказ кунен барантон. Охо иша хушрӯгиша бинед шумо. И детскиякош ҳами хел хушрӯае ки ногуфтанӣ. Иси мехоҳарҷон ина ёраишонтум ёдам дигар расцветкош аст. Ҳамеро ай пеш камера кун ки бисёр занакҳое ки кӯдакҳои майда доранд барои духтарон мехоҳанд харанд. Апои ҷун барои иди қурбон метонен ёра гирен. Ё ҳам качество ҳам нархаш бовар кунен ҳамин хел хушрӯ 80 сомонак. Бовар кунен дар корвон мерай ку 50 сомон 100 сомон шлёпкои резинира гуфтан ҳамин рӯз худумда. Иҷа омадам ин нархҳоро дидам ҳайрон шудам. Макасинчора бинен чӣ хел хушрӯ 50 сомон. Шумо дар иҷа ягон ҷо дар хали нархҳо намеёвед. Ҳама обуфо гарени арзон. Туфличоша бинем барои духтаракое ки камтарак калонанд. Ина иҷода туфлиам буда бисёр буда туфлио. Туфлиора нишон дем. Ина кроссовкачои духтарию бачагӣ. Бисёра инсонҳое ки кроссовкачои духтари бачагӣ меган. Ина духтаракоро бинем ки чӣ хел хушрӯ. Сифаташ духтаро ногуфтанӣ.